Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, дар канал обуна шавед, лайк кунед, дар номерҳои поёнбуда нашод реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, тарафи дарвоза, роҳи Қирған, ин тарафи Корвон дӯстон. Аз гимназия поёнтарак дӯстон, хонаи фурӯши ана ҳамин роҳ аст. Гулбута назди масҷиди Занак. Инта роҳ мешавад асфалт, якум кӯча, ана ҳаминҷо хонаро мебинем дӯстон. То пеши ана ҳаминҷо мерем, ина баъд чӣ нишон медиҳем дӯстон. Тарафи дасти чап якум кӯча мешавад, хонаи фурӯши ана ҳаминҷо. То охирша тамошо кунед дӯстон. номерои соҳибхонаро мемонем, дар номерҳо занг мезанед, бо маълумоти пуррара мулк медиҳад дӯстон. Хоб дӯстон, раҳе ки ба навор гирифтем 100-150 метр то даруни хона якум кӯча аст дӯстон. Амора якум кӯча. Ин тараф гимназия аст дӯстон. Тарафи масҷид ана ин поён, тарафи садик ҳам поён, як мактаби дигарам меёнам дар ана ҳамин роҳ аст. Магазин ҳама чӣ дар ана ҳамин территория мебошад дӯстон. Хонаи фурӯши ана ҳамин ҷо рост меем, тарафи якум кӯча аст, тарафи дасти чап ана ҳамун навеси десен чалён ана ҳамун кӯча аст дӯстон, ана ҳамун хонаи мошин мондагӣ. Рафта ба навор мегирем аз пеши. Хоб дӯстон, якум забор, дуюмги хона, якум дарвоза, дуюмги хона ана ҳамин хонаи фурӯши аст. Дарвозаш бисмиллаҳи раҳмони раҳим медарем ба даруни хона. Айни ҳол ремонташ рафта истодааст дӯстон. ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гулбута назди масҷиди Занак. 3 сотиқ замин, 4 дар хона, 160 квадрат. Полни падключ мекунанд, метиҳанд дӯстон хонара. Инҷо плафон меояд, мақсад деволора ҳамаша болоаша махкам мекунанд. наоҷа тинка ҳама чизаша мезананд, метиҳанд дӯстон. Поли замин брусчатка рафта шудааст. ростаки дӯстон, як ҷои инҷоаш кухни мешавад, инҷоаш ҷои санузел, ҳоҷатхона ва ванна. Ва биное ки мебинем дӯстон, хонаи фурӯши ана ҳамин дуошона аст, бинои асосӣ. инҷо ҳавлиам ҳавор мекунанд. хоб дӯстон, якум ошона аз тарафи дасти чап, якум хона. Фолаш нелонин, якум хона аз тарафи дасти чап. инҷо бошад як ҷои ванна кардагиам. мебарем ба дуюм ошона 160 квадрат гуфтем дӯстон. дар дуюм ошона як хол ва ду дар хонаи дигар як хона. дуюмги хона.
خب 3 дархона дар инҷо дидем. Дар инҷо як хонаи меҳмонхона, чорумхона, як зал. Ина дӯстон чизи чорумхона машон овардаган. Бечаспона, термикс, унитаз, мивальник ҳамаша бечаспона медиҳам. Монтажуш кардагиай байни 1 дюймушона монолит. об свет доимӣ аст дӯстон. инҷо бошад ҳавор мешавад. септик. инҷо ҷои кухня мебошад ва дигараш ҷои ҳоҷатхона ва душевой ҳамом. хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гулбута, назди масҷиди Занак. 3 сотиқ замин, 4 дархона, 160 квадрат. нархи ин хона дӯстон 820 000 сомон боз муомила дорад. алиш вариантҳо ҳаст дӯстон, ягон мошин бошад. алиш болои сум. номерҳо барои тамос 986 93 61 61 ватсап дар ана ҳамин номер. айни ҳол дӯстон соҳибхона дар Россия қарор дорад. метавонед дар ватсап то ҳамин охири моҳ то 20 чанд мора дар Россия аст дӯстон. дар ватсап баъдан метавонед прамои занг занед дӯстон. хоб раҳша дидем полни брусчаткаст. девуло гуфтем ки ҳамаш соз мешавад дӯстон. полни хонара падкулиш тайёр мекунанд, медиҳанд. занг занед, савдо мешавад. 820 000 нархи хона. номерҳои мо барои реклама дар поёни экран. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстон. то навори навбати дигари мо.